ба ҷодугарон бовар макун, гумроҳ мешавӣ. парешонхотиру машғули фикр роҳ мерафтам ки зане миёнасоле аз наздам баромад. додарҷон, шуморо мумкин гӯён таваҷҷӯҳамро ба худаш ҷалб кард ва баъдан сар кард. ба ман нигоҳ, роҳафтодаву афгор метобӣ, корат бебарор аст. маълум ки бачаи хубӣ, лекин душманонат бисёранд, туро бисёр ҷодугарӣ мекунанд. якумбора ҳайрон шудам. рости дар тааҷҷуб мондам. 5-10 дақиқаи вақтамро гирифт, аммо як суханҳое гуфт ки дар тарозуи ақлам намеғунҷид. ин ҳама проблемаи доштаамро худам якум бор фаҳмидам. аз ҳама аҷибаш ин буд ки дар синни 22 солагӣ нахоҳад ман ин қадар душманони зиёд дошта бошам. хулоса баъдан маълумам гашт ки ин зан фолбин ё ба гуфти худаш ҷодубарор будааст. хост маро ба табобаташ фаро гирад, албатта ки ройгон не. хушбахтона телефонам занг заду бо ҳамин баҳона аз вай халос ёфтам, вале баъдтар ин масъала барои аҳли ҷамъият бисёр заруру муҳимро ки бо яке аз проблемаҳои асосии ҷомеаи имрӯза табдил ёфтааст мавриди таҳлили ҳамаҷониба қарор додам. ҳамаи мо борҳо дар суҳбатҳои занону ҳамсоягон дар бораи фолбину ҷодугарҳо, хизматрасониҳо, нарх ва таърифу танқиди онҳо шунавидаем. ҷои шубҳа нест ки бештар занон ва ҳатто ҷавондухтарон ба ин кор майлу рағбат доранд. лекин сафи мардон низ дар қатори мизоҷони чунин ашхос кам набудааст ки оиди он дар поён возеҳтар шарҳ медиҳем. аслан илми ҷоду, илми кашмир ва даҳҳои дигар вуҷуд доштааст ки дар олами соҳирӣ дар рӯзҳо бо истилоҳ чорная магия ва белая магия мегӯянд ки ҳар яке боз чандин намудҳо ва хусусиятҳои хоси худро доранд. агар ба таърихи ин падидаи хурофотӣ назар афканем, маълум мешавад ки сеҳру ҷоду аз замонҳои хеле қадим дар байни одамони ҳамон вақта низ вуҷуд доштааст. чаро ки худованд достони қавми фиръавн ва дигаронро оиди соҳирӣ дар қуръон зикр намудааст. тибқи сарчашмаҳо, сеҳру ҷоду чун илми қадима аз насл ба насл мегузарад. соҳириву ҷодугарӣ, расму русум, оину анъана ва дигар размҳо ба он алоқаманданд. мутаассифона то ба имрӯз ҳам омада расидаанд. дар асри 21 бошад, соҳирӣ воситае шудааст ки баъзеҳо аз он баҳри несту нобуд кардан ё шикастани қомати рақиб ва ё баръакс барои ҳимояи худ аз таъсироти бегона, инчунин барои зарар расонидан ба як нафари дигар барои бадӣ, қасдгирӣ ва дигар мақсадҳои нопоку нодуруст ва ғайриинсонӣ истифода мебаранд. ба зеҳни баъзе одамон чунин амалҳо ончунон ҷойгир шуда будааст ки дар ҳар як кору фаъолияти хеш аз он истифода мебурданд. воё ин аҷиб нест? бояд эътироф намуд ки ба зеҳну тафаккури омма ҷо шудани амалҳо ба фолбинӣ ва соҳирӣ алоқаманд ба мафкура ва алоқа аҳли ҷомеа хатарзо буда, боиси ба вуҷуд омадани ҳар гуна низоъ, иғво ва ихтилофҳо миёни шаҳрвандон шуда метавонад. ҷодуву ҷодугарӣ хурофоти ошкорост ки тафаккури занон ва ҳатто баъзе мардони қавиродаро ба расвоӣ ва гумроҳӣ мебарад. соҳирӣ яъне ҷодугарӣ, афсунгарӣ, фатонат, найрангбозӣ ва машғул шудан ба он амале мебошад ки ҷодугар онро чун касб истифода карда изҳор мекунад ки гӯё бо қувваҳои фавқултабиӣ, рӯҳу арвоҳон, ҷинҳо ва ғайра робита ва аз олами ғайб огаҳӣ дорад. аллома ибни қуддома ҷодуро чунин таъриф медиҳад: ҷоду иборат аз астилисм ва таъвизоти шайтонӣ, яъне ғайри қуръонӣ ки бо калимоти ғарибу алфози рамзӣ ва бемаъно байни ҷодугарон ва шаётин мутадовил аст. ривоятҳо оиди сеҳру ҷоду ва намояндагони ин касби сердаромадро дар нигоштаҳои таърихи юнон ва рими қадим низ вохӯрдан мумкин аст. аз нигоҳи таълимоти христианӣ бошад, соҳирӣ дар сурате ба вуқӯъ меояд агар бо қувваҳои нопок ва бо истифода аз хислатҳои шахсӣ, рӯҳии гурусна, ранҷиш, бахлу ҳасад ва қасд анҷом дода шуда бошад.
дар асрҳои миёна ҷодугарӣ ва ҷодугаронро бо олами шаётин алоқаманд ва дур аз худо медонистанд. дар кишварҳои христианӣ барои соҳирӣ шахсро таъқиб намуда ҳатто қатл мекарданд. дар аврупои ғарбӣ бошад асрҳои 13-18 соҳирӣ чун воситае дар робита будан бо қувваҳои фавқултабиӣ бадӣ ҳисобида шуда машғул шудан бо он амалӣ бениҳоят хатарнок буд. соҳиронро барои муносибат бо ҷину шайтонҳо айбдор карда ва ҷодугариро сабаби бадбахтиву камбағалӣ медонистанд ва нисбати ҷодугарон сайд мекарданд. дар замони мо чӣ гуна бошад месанҷем. бо таҳлили масъалаи мазкур ман ҳам хостам ба сайд бароям. мақоли хеле хуб дорем, ҷӯянда ёбанда аст. ман ҳам ҷустам ва ростӣ тавассути баъзе аз шиносҳо дар бораи соҳирони асри 21 ки ягон нафараш худро аслан ҷодугар намеҳисобад маълумот пайдо кардам. баъдан ба сифати мизоҷ муроҷиат намуда бо онҳо ҳам суҳбат шудам. аксарияти онҳо умуман парвои бемории ман надошта балки рӯякӣ муносибат мекарданд. бештар ба ман суол дода мехостанд маълумотамро аз худам бигиранд. дар бештари тумору таштобҳояшон бошад калимаи бисмиллоҳ навишта нашудааст. ҳатто як нафараш рӯи рост дар бораи хароҷот яъне маблағ гӯш зад мекард. аз ҳама асос ягон нафарашон он чиро ки ман шунидан мехостам гуфта натавонистанд. вақте ба чашмони яке аз онҳо бо диққат ва ҷиддӣ нигоҳ кардам ӯ худашро гум карда суханонаш ба ҳар тараф мерафт. ростӣ онҳо аз сӯзан мӯю обу испанд хок сурату ришта ашёҳои гуногун ва маводҳои хӯрока барои хӯрондан бештар истифода мебурданд. лекин боиси таассуф аст ки дар паси дари онҳо ҷавон духтарон занони миёнасол ва ҳам мардони боирода навбат меистоданд. ҳайронам ки чаро. инҷо истисно карданӣ нестам. он нафаронеро ки фол надиданд, пешгӯӣ накарданд, хулоса ягон амали хилофи дину қонун накарда танҳо аз ояти қуръон истифода бурда оиди маблағ ва дигар ғаразҳои шахсияшон ҳарфе нагуфтаанд ва ҳам хислат рафтору рафторашон боадабона буд. чунин шахсон бо соҳирону фолбинҳо ягон алоқамандӣ ё монандӣ надоранд ва метавонанд гуфт ки онҳо ҷодугар набуданд. дӯстони гиромӣ, ҳатто бо чунин ҳолатҳое вохӯрдам ки баъзе шахсони мансабдор, мардону занон ва хизматчиёни ҳарбии олирутба бо мақсади гирифтани вазифаи баланд бурдани мақом худро бо роҳбар наздик намудан, ниҳон сохтани амалҳои ғайриқонунӣ ва бо қавли мардум зунукбандон кардани роҳбарият аз хизмати хирсонаи соҳиран восеъ истифода намуда фармудаҳои онҳоро бо ҷону дил иҷро мекунанд. баъзе аз шахсони мансабдор ҳатто ҷодугари шахсии худро доштаанд. дар маркази шаҳри душанбе бошад канори боғи ҷавонон низ лӯлизане бо тутии худ ва дар даст як дарза коғазчаҳои баста озодона фаъолият мекард. ба ивази 1-2 сомони тутии вай коғазчаеро нӯ зада мегирифт ки дар он ба қавли ояндаи шахс пешгӯӣ шудааст. ман ҳам натиҷаи кори ӯро ҳам санҷидан хостам. тутича варақчаеро гирифт ва чун онро хондам ҷумлае навишта шуда буд ки тамоман аз ҳақиқат дур аст. мавҷудияти ин гуна омилҳо агар аз як тараф хандаовар бошад аз тарафи дигар боиси ташвишу нигаронист. ҳамин тавр не? дар баъзе шабакаҳои телевизионии хориҷӣ бошад амалҳои фолбинону ҷодугарҳо ва экстрасенҳо ба таври ошкору васеъ таблиғ шуда истода вайҳоро чун воситаи пешбарандаи тиҷоратии худ истифода мебаранд. дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ низ кам нестанд чунин ашхосони профессионал ки хизматрасониҳои худро ба мизоҷон аз қабили кушоиши кор, бартараф кардани ҷоду, дур кардани балову хатар, бахткушоӣ, гармиву хунукӣ, ҷудоӣ ё ки акси он саломатӣ ва даҳҳои дигар пешниҳод карда ба қавли худро табиби кулли дард ва бартараф созандаи ҳама мушкилҳо нишон медиҳанд. албатта ки дар воқеъ чунин нестанд. мақсади асосии онҳо ба ин роҳ ба даст овардани даромади муфт ва фоидаи калон аз ҳисоби шахсони зудбовар, сода, хаёлӣ ва ҳам ашхоси баду нохалаф мебошад. бора як экстрасенс эде худро тавассути телевизион ончунон тавсиф дошт ки ҳама намуди хизматрасониҳоро ройгон ба хоҳишмандон мерасонам.
фақат ба ҳамин рақам занг зада хоҳиши худ ё дархостатонро баён кунед. аммо вақте ки ба ӯ занг задем, якум телефонро худаш нагирифт, дуввум ҳанӯз ягон корро накарда бо маблағи $200 амрикоӣ талаб карданд ки тариқи бонк ирсол намоем. бале, кор айнан ҳамин хел шуд. ҳамин аст магар хизмати ройгон. мутахассисони сомонаҳои интернетӣ низ чунинанд. баъди шиносоӣ дарҳол реквизитҳои бонкиро ирсол намуда маблағ талаб мекунанд. аз ин бармеояд ки ҳамаи онҳо ҷуз қаллобу найрангбоз касе нестанд. бо ҳиссиётҳои одамон бозӣ мекунанд ва онҳо чиро ки мегӯянд маълумоте ҳаст ки аз худи мову шумо гирифта шудааст, онҳо маълумотро тавре аз шумо мегиранд ки худатон бехабар мемонед. дар тоҷикистон таи солҳои охир бар зидди ин омилҳо тадбирҳои саривақтӣ андешида муборизаҳои беамон бурда хушбахтона то ҳадди назаррас аз фолбиниву ҷодугарӣ ва намояндагони онҳо ҷилвагарӣ карда шуд. вале мутаассифона ҳанӯз ҳам зиёданд чунин табибони мардумӣ ки бо ҳар роҳу воситаҳои пинҳонӣ ба мизоҷони содиқи худ бар ивази маблағу молу амвол хизматрасонии худро мерасонанд. онҳо худро табиби халқӣ ё ба таври маъмулӣ мулло ном мебаранд, валекин байни мулло ва ҷодугар фарқи хеле калон меистад. бо ин мақола ба иззати нафси уламои дин расиданӣ нестам, чунки ин гуфтаҳо ба онон тамоман дахл надоранд. ман шахсеро ки бо фолбиниву соҳирӣ машғул аст умуман мулло намеҳисобам. онҳо ҷодугаранд. инро хуб бояд дар хотир нигоҳ дошт. мулло ё домулло намояндаи дин, аҳли илм ва шахси намунавии ҷомеа аст ки ҳаёту рӯзгори худро бо ризқи ҳалол ва амалу рафтори некӯ сипарӣ карда аз амалҳои ғайриқонунӣ дур буда шахс аст ки дигар нафаронро ба роҳи рост даъват менамояд, на ин ки зери ниқоби мулло худро пинҳон карда ба амалҳову разилонаву палидона даст зада аз боварии мардум сӯистифода мекунад. ҳатто баъзе нафаронашон то он ҳадде худонотарсанд ки дар вақти хилват ва мизоҷони худ даст дарозӣ мекунанд. исботи онро мо дар наворҳои телевизионӣ чанд соли пеш дида будем. ба андешаи аа гум шуд зиҳӣ, тилисмҳову таъвизоти ботил, аксу размҳо ва ҳар хел дудудамҳо дар ҳақиқат аз худ ҳеҷ таъсире надоранд, балки куфриёту ширкиёт ва таълиқоташон ба шайтон боис мешавад ки худованд ба сурати имтиҳону озмоиш баъзе ихтиёратонро ба онҳо бидиҳад, то битавонад ба изни худованд қазову қадр ба баъзе аз бандагонаш зарар бирасонад. исботи ин гуфтаҳоро мо дар ояти 102 сураи бақараи қуръон дарёфтем ва онҳо бо он сеҳр ба ҳеҷ кас зиён расонанда нестанд магар ба иродаи худо. طبق شریعت اسلامی هر کس علم نوفه را ترک کند به باطل گرفتار می شود و هر کس حق را بداند و بر آن عمل نکند نیز بر راه باطل و عذاب خداوند گرفتار می گردد. پس وقتی که کجروی کردند خدا دلهایشان را کج ساخت. خدا قوم بدکاران را راه نمی نماید. سوره صف آیه 5. فولبین و ساحر و جادوگرها هم قومی بدکارند. جادو باشد یکی از دامهای کفر و شرک و ناپاک است که هر شخصی به آن باور کننده به دام خود افکنده شأن و اعتبار شخص را در جامعه کاسته می‌گرداند. فولبین و ساحر و جادوگرها همه قومی بدکارند. جادو باشد یکی از دامهای کفر و شرک و ناپاک است که شخصی به آن باور کننده را به دام خود افکنده شأن و اعتبار شخص را در جامعه کاسته می‌گرداند. در صورت نیاز به دوای دینی باشد، مثلا هنگام بیماری‌های روحی، تنها به آن شخصان مراجعت نمودن لازم است که در واقع علمای دین انسان پاکسرشت و نجیب، راست قول و با انصاف، خیراندیش و بی‌غرض باشد. از همه اساس این کارها همش باید در دایره قانون صورت بگیرد. لازم به یادآوری است که در آیه 82 سوره اسراء قرآن شریف خداوند فرموده است و ما فرود می آوریم از قرآن آنچه را که برای مؤمنان شفا و رحمت است. همزمان پیغمبر خدا محمد صلی الله علیه و سلم گفته است قرآن بهترین دوا است. از این بر می آید که عالمان واقعی دینی تنها از آیات های قرآن استفاده برده
бо ҳар гуна ашёу рамзҳо иртибот надоранд, аммо ин на ба он маъноест ки моро аз истифодаи давову дору манъ карда бошад. ҷиҳати муолиҷаи бемориҳо аз тиббии муосир дорувориҳои мубоҳи тиббиву табиӣ низ истифода бояд кард. инҷо сухан дар бораи хурофоти ошкории ҷомеа меравад ки агар пешгирӣ нагардад психикаи бисёри аз одамонро вайрон сохта то ҷое гумроҳ мекунанд. пӯшида нест ки дар ҷомеаи имрӯзаи мо бемориҳои рӯҳи ширк, рафкунӣ, сеҳру ҷоду, фолбинӣ, инчунин муносибати маҳрамона тавассути сеҳр, кушоиши кор ва дигар хурофоти оммавӣ гардида, аз ин боварҳои ғалати одамон шахсони манфиатдори найрангбоз сӯистифода карда имону амволи одамонро ба яғмо мебаранд. бо ин мардумро дучори шакку тардид карда онҳоро ба роҳи каҷ ва хилофи шаҳр ҳавола медиҳанд. нигоҳи дини мубини ислом, чун аксарияти мо пайрави ин динем, фолбиниву сеҳр, ҷодуи ширк ва рафтан назди шахсони ба ин кор машғул буда гуноҳ ва ҷинояти азим мебошад. барои ҳамин ҳам мардона ва ҳам занон аз рафтан ба назди чунин афроди маккору қаллоб ва амал кардан ба гуфтаи онҳо ҷиддан худдорӣ намоед. боиси қайд аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2008 барои соҳирӣ ҷавобгарӣ маъмурӣ ва аз соли 2015 бошад барои русумоти ҷодугарӣ ҷавобгарии ҷиноятӣ муқаррар гардидааст. аммо то ҳол сафи соҳирону фолбинҳо ва мизоҷонашон дар кишвар хеле зиёд буда онҳо аз қонун натарсида тиҷорати худро бо ҳар роҳу восита ривоҷу равнақ дода истодаанд. яке аз сабабҳои асосии бовари аҳолӣ ба фолбину соҳирон сатҳи пасти шуурнокӣ, камсаводӣ, орзуҳои ботил ва ҷаҳонбинии танг доштани баъзе аз мо мебошад. аз ҳамин лиҳоз баҳри қотеона мубориза бурдан ба фолбину ҷодугариву ҷодугарҳо мувофиқи қонунгузории ҷорӣ нақша чорабиниҳои фаврӣ тартиб дода қарорҳои дахлдор қабул карда корро дар ин самт боз ҳам пурзур намудан зарур аст то ин ки фазои ободу осудаи Тоҷикистони азиз бо ҳар гуна ихтилофу хурофот ва сафсатаву найранги ҳиллагарон гардолуд нагардад. муҳимтарин аз ҳама инро бояд донист ва эътироф намуд ки илми ғайбро кас намедонад ба ҷуз Парвардигор. ҳар ки гӯяд ман бидонам ту ба ӯ бовар мадор. инак расидем боз ба охири як навори дигар. то наворҳои оянда худованди карим ҳамаи мову шуморо ҳифз кунад.